Карьераи Усмон Дембеле чанд сол пеш наздик ба хотимааш буд. Шумо бовар кардан наметавонед ки ки сабаби рушди дубурааш шудааст. Мо гапи маъмулеро зиёд шунидаем ки пушти ҳар як мард зане меистад ки ӯро дар ҳар ҳолат ба муваффақият мебарад. Дар футбол ҳам ҳамин чиз аст. Маҳз ҳамин гуфтаҳоро ба ситораи дастаи Барселона Усмон Дембеле низ мисол овардан саривақтӣ мешавад. Таҳти мураббигии Хави Дембеле дар Барселона бузингари калидӣ шуд. Ҳамеша ӯ дар ҳаят мавқеи худро пайдо мекард. Тақрибан 2 сол пеш бошад, ҳолат баръакси кор буд. Карьераи Усмон дар Барселона тамоман дар ҳолати бад қарор дошт. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Карьераи Усмон дар Испания бо ҷароҳатҳои зиёд оғоз шуд. Ба ақидаи бисёриҳо он вақт 140 миллион маблағи гузаришро бароварда накард ва монанди бозиҳояш дар Дортмунд ҳеҷ бозие нагузаронид. Бояд чизе иваз карда мешуд. Барои Дембеле ягон варианти дигар боқӣ намонда буд. Дар миёни як зан сабаб шуд ки Усмон тағйир ёбад. Моҳи декабри соли 2021 Усмон Дембеле бо Рима Эдбош оиладор шуда ҷашни хурде гузаронид. Рима аз Марокко буда дар Инстаграм ва ТикТокер шумораи зиёди обуначиёни худро дорад. Ҳам Дембеле ва ҳам Рима оиди муносибаташон пинҳонкорӣ мекарданд. Ӯ рӯяшро ҷое нишон намедиҳад ва бо Дембеле агар аксе дошта бошад, дар сомонаҳо намегузорад. Ҳама постҳои доштааш ба мод ва либосҳо рабт доранд. Чизе ки баъди оиладоршавиашон шуд ҷолиб буд. Маҳз баъди он буд ки Дембеле бозингари куллан дигар шуд. Аз он вақт Усмон ҷароҳати камтар бардоштанро оғоз кард ва дарҳол 2 гол зад ва 11 партофти головар дар Барселона ба номаш қайд кард. Баъзеҳо инро тасодуфӣ меномиданд, вале ин хел нест. ҳамсараш ба ӯ ба таври мусбит таъсир расонид. Одамони наздикаш беҳбудиро дар зиндагиаш эҳсос карданд. Ӯ бештар ҷиддӣ ба ҳунараш аҳамият доданро сар кард. Усмон ба тамринҳо пешакӣ мерафт ва дар Твиттер хабаре ҳам баромада буд ки Дембеле дар таътил ҳам банди машқу тамрин мешавад. мухлисон ҳамин чизро дарк карданд. Яке аз мухлисони дастаи Барселона навиштааст ки қисме аз маоши Дембелеро ба занаш диҳед. ӯ тамоман одами дигар шуд баъди оиладоршавиаш. мо низ ин гуфтаҳоро тарафдорӣ мекунем. Як шахси дигар навиштааст ки худо ҳамеша занеро ки ба Дембеле оиладор шудааст нигоҳ дорад. Ин бача акнун дигар шуд. тағйирёбии хуб. Сармураббӣ ва легендаи даста Хави низ ба ӯ диққати ҷиддӣ дода истодааст ва оиди Дембелеи ҷадид қайд кард ки ӯ нишон дод ки ба чӣ кор қодир аст. ӯ бозингари дигар шуд. Дембеле махсус аст. Ба монанди Усмон кам бозингарон ҳастанд ки бо мо мебошанд. ӯ ба шакли бозии мо бештар мутобиқ шуд. На ҳама метавонад ба тағйироти футболӣ то бурад, вале ӯ тавонист. ӯ бори дигар ин чизро собит кард. Ман Дембелеи қаблиро намедонам. Ба ман бештар ҳозира Дембеле писанд аст. ин суханонро Хави баъди бозӣ бо Ювентус ки Дембеле гол зада буд гуфт. Ба қавле Барселона Римаро ҳамчун мураббии алоҳидаи Дембеле мешуморад ва кораш ҳам бисёр олӣ пеш меравад. Дембеле аз қуввааш бештар кӯшиш дорад ки ҳамеша дар формаи хуби варзишиаш бошад. Ягона чизе ки маълум аст, Дембеле ва Рима дастгири якдигаранд ва Усмон баъди лаҳзаҳои душвор дубора ба футболи зебо рӯй овард. умед ба он мебандем ки ӯ ин корро идома медиҳад ва мухлисонашро хушҳол мегардонад. ҳатман дар канали мо обуна шавед ва наворҳои ҷолибро аз даст надиҳед. Ба ҳамин тамом, хайр дӯстон.